ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали Мошини Савдо, ҳама каса бародаро як бор дига хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза мо дар бораи 13 мошини фурӯшӣ гап мезанем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб бо нархҳои дастрас боварӣ дорум бародар, мошини дилхоҳ тамиёвӣ. Навора то охира тамошо кун, лайк гузорӣ бародар фаромӯш накун ва бародарое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд бародаро. имо WhatsApp ҳастай, метавонем ба тариқи имо WhatsApp ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунед. Зинда ва сарбаланд бошен. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. ба шумо чӣ хел мошин дар кора, мо кӯшиш мекунем ки дар навори оянда пешкаши шумо кунем ҳатман. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза бародаро. курс имрӯза дар рӯи экрани шумо меброяд. навори имрӯзаро сар мекунем. ҳама каса рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra F. соли барориш 1996 солай, объем мотор боша 1.6. сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш д электропакет дора, кондитсионер дора, д баллони пеш 90%, д баллони 60% дига дора, краскаш 100%, салон тоза, шехолош нав, ҳуҷҷат дора. фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дора ва нархша боша гуфтаиста 35000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешава 237000 рубл. харидори аниқ боша гуфта муомила дора, бо арзон мешава. барои маълумоти иловагира ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ ҳастай Daewoo Nexika, соли барориш 1994. объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега камбудӣ нест, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро қарор дора ва нархша боша гуфтаиста 12700 сомон, ки бо рубли имрӯза мешава 86000 рубл. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занем, муомила мекунем. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. канали моро дастгирӣ кунед. мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мекунем. сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай Mercedes-Benz C-Class. соли барориш 1996, объем мотор боша 1.8. сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, 4 баллони нав дора, чашкиёш варид нестай, фавран фурӯхта мешавад. мошина фақат мешини гуфта бензин мерезӣ, ҳеш мекунӣ, тамом. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон бародаро ва нархша боша гуфтаиста 38000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешава 258000 рубл. харидори аниқ боша гуфта муомила дора, бо савдо мешава. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra F. соли барориш 1997, мотор 1.6. сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега 4 баллони нав дора, мотор нав, 1 сола ҳуҷҷат дора то 25/12/2022. срош настум дар кораи фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаиста 13000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 217000 рубл мешава. харидори аниқ боша гуфта бо муомила дора, арзон мешава. нархи хубуш кадай бародаро, марҳамат занг занед, мошинаи даст натен. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. панҷум мошини фурӯшӣ Volkswagen Golf. соли барориш 1998, объем мотор боша 2.0. сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега мотор простоя, ҳуҷҷат дора, срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар ноҳияи Истаравшан қарор дора ва нархша боша гуфтаиста 27500 сомон, ки бо рубли имрӯза мешава 186000 рубл. харидори аниқ боша гуфта муомила дора, биёин арзон мешава. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ ҳастай Audi A6. соли барориш 1999, объем мотор боша 2.4. сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, техосмотр нав, акклиматор нав, мотор, коробка ходовой 100%, кузовшам 100% гуфтаи тозаи, салон кожа, баллонош средний. мошин як даст гаштагиаш срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанд ва нархша боша гуфтаиста 24500 сомон, ки бо рубли имрӯза мешава 166000 рубл.
خریدار انیق باشد با ارزان میشه و علیش هم میشه و وریانت ها باشه مرحمت پیشنهاد کنین. برای معلومات پورا و انیقتر برادر و رقم های صاحب ماشین در روی اکران شما. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастаи Hyundai Avanti соли барориш 2008 сол, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, маълумоти бештар нависондагӣ нестай. Срочна сум дар кораи фурӯхта мешавад гуфтай, айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ба нархша боша гуфтестай 57000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 386000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтай бо арзона мекунемша, алиш ҳам мешава, вариантҳои алишира ҳам дорад, дошта бошем гуфтай пешниҳод кунед. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародар ба рақамҳои дар рӯи экранамдан муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Astra G соли барориш 1998, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. Мошин гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, 1 сола ҳуҷҷат дора, балонош 100% фавран фурӯхта мешавад, сум дар курай. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтесай соҳибаш 34900 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 236000 рубл мешавад. Харидор аниқ боша гуфта арзона мешавад, алиш ҳам ҳастай вариантҳои алишира ҳам дора, марҳамат дошта бошем пешниҳод кунед вариантотона. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранамдан муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Нӯҳум мошини фурӯшӣ ҳастаи Ford Focus соли барориш 2002 сол, объем мотор боша 1.8 литрай, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. Мошин гуфта дар ҳолати хуб қарор дорад, техас мотор дора, газу бензин ҳардуш кор мекунад, срочна фурӯхта мешавад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд ва нархша боша гуфтесай 27000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 183000 рубл. Харидор аниқ боша гуфта бо муомила дора, арзонуш мекунем. Алиш ҳам мешава, вариантҳо боша, марҳамат пешниҳод кунед. Барои маълумоти бештара дӯстон ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранамдан муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Даҳум мошини фурӯшӣ ҳастаи Daewoo Leganze соли барориш 1998, объем мотор боша 1.8 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти иловагираи нависондагӣ нестай соҳибаш, срочна фурӯхта мешавад. Мошин айни ҳол дар ноҳияи шаҳри Туз қарор дора ва нархша боша гуфтесай 8000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 54000 рубл. Харидор аниқ боша гуфта бо арзон мешавад амиҷа. Барои маълумоти бештара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранамдан муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара ai худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ ҳастаи Opel Vectra 3 соли барориш 2004 сол, объем мотор боша DVD, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дора, мотор CPI, 4 та электропакет дора, мултирул, кондиционер, боковойош электронӣ, сентр замок, задагӣ пусидагӣ надора. гуфтаи мошин мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100% фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтесай 33000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 223000 рубл мешавад. Харидор аниқ боша гуфта бо арзона мекунемша. Барои маълумоти бештар бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо нархи аҷоибаш кадай, марҳамат занг занед, мошинаи даст натен. 12 мошини фурӯшӣ ҳастаи Lada Priora соли барориш 2008 сол, мотор 1.7, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега ҳуҷҷатош ҳаст, ҳамаш 100% срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай соҳибаш 25000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 169000 рубл. Харидор аниқ боша гуфта биёен маслиҳат мешава, арзона мекунемша. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранамдан муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшӣ ҳастаи Opel Astra F соли барориш 1995, мотор 1.6, кузов хетчбек, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфтесай 25000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 169000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтай муомила дора, бо арзон мешавад. алиш намешавад гуфтай
марҳамат бародаро барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ва пурра ва аниқтар маълумот гирифтан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳарвақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. бародаро, мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яке мо ва шумо бошад.